اینا مکانی دروازه من اینجا دایم مکانی دروازه رو ببینید دوستان عزیز. حاضی همش سیامکا کردگیم بدایم که اینجا آخرش نیست، تا آخرش میرویم 2 ساعت میگذره دوستان عزیز. حاضی ویدیوی کلان کردیم، نمی سیلو رو یه بار ببینید، یه بار تماشا کنید چقدر فصل اومده، همش ابزار کردیم، یک تا گپ زدیم، نرخش گپ زدیم، دستافکا سنوکوش به پول. بیاید تماشا کنید حاضی ویدیومون رو تا آخرش تماشا کنید. همه وقت از ما حرکت، از الله برکت. از شما باشه یک تا لایک. ما سر کردیم رفتیم. با канали нарх теҷоб нашуда ҳар рӯз нархи бозор катӣ шинос шав. нарх теҷӣ. ассалому алайкум. хуш омадед ба канали нарх теҷе. инак сиёмкара сар мекунем, дарвозаро барои шумо якта ба якта нишон метем. дарвозаро, размероша, фигураро тамошо кунем бародаро. дарвозаое ки дар тоҷикистон нестанд, ин дарвозаро як бор хитон бинем, баҳо битен. сифатҳои пеши пеш, материалҳои хуби хуб, даста, курчок, бурдан, часпондан тамоми ҷумҳурии тоҷикистон фарқ надорад. душанбеи шаҳри нави бохтар, хидиши калхозобод, панҷ, қимсангӣ, данғара, кӯлоб, тамоми нуқтаи тоҷикистон дарвоза дорем, мебарем, мечаспонем. хай шумо як бор дарвозаро бинем бародаро. ягон ҷода мисол ҳамихели бозора дарвоза дидаен, ҳамихели сифати кор қатӣ, ҳамихели материалҳои фасон қатӣ. як бор хитон баҳо битен. дарвозаое ки мо месозем нест дар тоҷикистон. дар тоҷикистон фақат дар шаҳри бохтара. як бори дигар мегӯм ки дастафка, установка тамоми ҷумҳурии тоҷикистон ройгон аст. фақат дарвозаи ҳами сиёмка кардесем ҳамёда. ҳозир якта ба якта дарвозаро размерошуна, материалошуна, фигураошуна ҳамаша якта ба якта шумода мефаҳмонем. нархҳо сар мешавад аз 3000 сомон то 30000 сомона. дарвоза дорем бародаро. як хелошда дарвоза арзонтар, дар кораи вариантҳои арзонтарам дорем. хай дарвозаро як бор то охира видеоро тамошо кунен. ҳамаша нархи навоша, материалошуна бо дарвозае ки арзонтар дар кораи, то охира видеоро тамошо кунен. ҳастай адресҳои мо бошад шаҳри бохтар, бозори ҳоҷи шариф. номерои 977 552 ватсап да пайвастай. чӣ мақсад саволи нофаҳмоӣ ҳастай, ватсап да метавонем нависонен ё ки дар номеро занг бизанен, маълумоти пуррара мегӯем. рафтем. ана марҳамат бародаро, дарвозаро бинем. ин дарвоза насам нели дарвоза, марҳамат тамошо кунем. ин қоша бин, ин арка, ин лазернира бин. материали ғавс, листои ғавс, профилои ғавс, қош, обналичка, ҳамаш мақсад размер 4/3, нарх 18000 сомон. дастафка, установка тамоми ҷумҳурии тоҷикистон ҳастай бародаро. напурсен ки дастафка, установка ҳастай нестай, тамоми ҷумҳурии тоҷикистонро ройгон дастафка, установка мекунем. хай як бор хушрӯи дарвозаро бинем, шумо хитон баҳо битен. дарвозаро бинем. ана иҷа бошад дарвозае ки бисёр аями закас мешавад, дарвозаи император. ира мо обналичка кардем, навигарӣ кардем, ирам қош кардем, рамка, коробка обналичка. листои ғавс, ҳар як тайми гермети хати маҳкам, 2 слой краска, даста, қулф, калид, ҳамаш иам нархш 18000 сомон. дастафка, установкаш вес тоҷикистонда ройгон ай бародаро. иҷа мием дарвозаи тоҷ. ин дарвоза хай худаш маълум ай ки меҳнат каргайда ҳар ятаи. иам ҳамихе листои печка, ин листое ки якм еста, аида ғавсаш уҷа дигар намешавад. ай ҳамин листҳо дар бозор печка тайёр мекунанд, мефурӯшанд. хоб болоша тоҷ кардем, ҳамун тоҷе ки исмоили сомонӣ қабидагиай бародаро дар тори дарвоза мондем. ана дастаи калон, дастае ки дарои масҷида мезананд, дастаҳои простои нест, калон, 6та калид. дастафка, установкаш 28000 сомон. тамоми ҷумҳурии тоҷикистонда ҳастай. нашоти материалеш бародаро ягон майда, хеле машиникӣ намекунем да. ҳамин чиз листи ғавс набоша, агар қабулш накунен, ҳамин листи печка гуфтем, значит печка, барои ки бисёрай дарвозаҳои мо ҳамаш ғавсанд. дарвозаи навбатӣ бошад, дарвозаро бародаро хитономша монем. дарвозаи самарқандӣ меган ишам. ана листо ҳамихела, ина пеш биёр бародар, сифати корора нишон битен. ҳамин листора танҳои печкада мезананд. ҳамин листои ки гул дорад ку, хай одамои мефаҳмидагӣ мефаҳманд. листо талшинаи 2.5 ғавсиш, ҳол ниход материалҳои ғавс хатиай. гилакорӣ, ин гилакориро як бор нишон те.
бародарои ҳама корои дастия як хел одам ҳами як сима хат кана наметуна, баъд дар комментария қиматае менависона, дарвоза арзоншам мешава. ин ҳолни материали ғавз қатияй дастафка установкаш ҳамаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда ишам ҳами хелака нархаш 25 000 сомон. ана дарвозае ки бисёр одамо хонаҳошонро ремонт мекунанд, дарвозаи фасон мепурсанд. дарвозаи фасон мана бародаро беҳад дарвозаи фасон биромад, дарвозаи товус. хоб материалоишам ҳами хел материали печказани хатияй ғавсай исто талшинаи дувним тумба кадем болош да товус мондем бародаро. инами дастай ина пеш биёр нишон мете дастаи дароз дароз дастаи калон калеткашай тарафи рост размер 4 ба 3 нархи ишам 20 000 сомон. дастафка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда ройгона. хоб бошад дарвозаи навбатӣ бошад дарвозаи тоҷ. иам дарвозаи фасон биромад. ишам хай ҳами хел листои талшинаи дувним ғавси ғавсай материалош хубай. ҳар якта сифатҳои коршан аҳамият битем бародаро. биёр як бор пеш ҳар якта ами меҳнат металабада бародаро. тамоми санъатш хатӣ нархи ин боша 18 000 сомон. дастафка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон ройгона. ана ин дарвозаро ира таърифам накунем бародаро мешава барое ки худтон дидесен. дарвозае ки классика дарвозае ки одамои бисёр ами одамое ки кастум бурӯ хатӣ мегарданд ҳамвода бисёртар маъқул мешава. ягон ҷош ягон гӯл пӯл надорад. дарвозаи мебелӣ не бародаро мебелния. ана ҳогиза ход профило ҳама маҳкам стили хайтек дастҳои калон калон хай худтон баҳо битен сифатшкора бародаро. дар дараҷаи олӣ месозем дарвозаро. як бор тамошо кунед. дарвозаи классик марҳамат бародаро классик 4 ба 3 размер. хоб гӯла гӯлкориам ҳами хел базеб кардем стила. хоб ана қулф калид дастафка установка ишам ҳами хел тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда ройгонад. дождик зага як бора пеш биёр дарвозаи мо бародаро ҳамаш ҳами хел дождик доранд. вай бо стили навайда фасони баъд мебирояд. ай ин дарвозаҳо бародаро ду светча дорем. иҷа свети серишай ана иҷа боша свети молочнишай. ҳардуш як нарханд ҳардушон як размеранд. размерошон 4 ба 3 анд. тайёрай қулф калид дастафка установка ишам ҳами хел 18 000 сомон. дастафка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон ройгонай. неки листои ғавсай бародаро оятон наброрен листои тuni хати бо арзонтар мешава. дарвозаи шоҳона дарвозае ки иам беҳад фасон мебирояд. хай худтон баҳо битен дарвозаро бинен беҳад стили зур биромага. қулф даста 6 та калид материало ғавс 2 қават лист. дастафка установкаш 18 000 сомон. тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда ройгонад. дарвозаи навбатӣ бошад. дарвоза иам фасон биромага стили ҳами бисёр тунукафон мезананд мақсад фасон биромага ҳам дарвоза тӯрӣ мегирад. ана и нархаш 13 000 сомон. материали и 1.8 мақсад материалашон ки бо поёнтараф нархшон арзонтар мешаванд ки материали созад. ана и дарвозаи самарқандӣ дарвозаам беҳад стили фасона. хай худтон нигоҳ кунед як бор бародаро стила бинед. 2 қават лист як қават лазер як қават листи обичный лист. нархи ин боша 11 000 сомон. дастафка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон ройгонад. размерои ҳамаи ами даро бародаро 4 ба 3 аст. мақсад метавонем ки бо размери дари хонаи худтон заказ кунед чанде боша ҳамон размер тайёр мекунем мебарем мечаспонем. ин дарвозашам ҳами хел дарвозае ки беҳад фасон биромад. дастаи калон дар калиткашам дастаи калон ана мобайно никел заги ҳама. дастафка установкаш 11 000 сомон. тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда дорем бародаро. ана дарвозаи навбатӣ бошад. дарвозаи иам ҳами хел дарвозаи навигарӣ кардем. дарвоза листои средни хатияй бародаро. нархи ичам 11 000 сомон. дастафка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон ройгонад. даста қулф ҳама чима гуфтесем тумба дорад бародаро. тумба беҳад фасонш мегирад. хай бо як
нишон бите бародарора бинанд. Ана бо дарвозаи самарқандӣ дорем. дарвозаи самарқандӣ ешам бисёр фасонаи гулои фасон дорад. иш бетунба нафарое ки бетунба мепирсанд, бетунбашам ҳаста. ана нархи ишам 11 000 сомон, размери 4x3 аст. дарвоза миям беҳад стили фасонай. дарвозаи спирал меганаш, беҳад фасон рӯнагиай. иам ҳамихе размери 4x3, нархиш 11 000 сомон. даста, қилф, ҳама чӣ дорам бародаро. дугай боло, стойко, ҳама ғавс. ина бародаро дарвозаи навбатира мепирсанд. дарвозае ки материалиш ғавс боша, варианти арзонтар биғалта мега. хай листора медонем ки листои печкай, ғавсай мақсад листо, дастҳои калон, қилф, ҳамаш нархи боша 9500. мақсад материали ғавс мега арзонтар. ина вариант даставка установкаш дар друншай бародаро. дарвозаи хуҷандӣ боша бародаро, нархиш 7500 сомон. иам листош ғавсай. листои ғавсай размер 4x2 70 аст. даставка установкаш ройгон аст. дорем ҷа 6500. дарвозаи хайтек дар стили печатной, нархи 6500. дорем ҷа размери 4x3, нархишам 6500. материалои среднян. ана иҷа дорем материали бо ғавсар 7500. даставка установкаш хатиай. дорем дарвозаи печатной. ана печатноиёмон бародаро размерои 4x2 50. даставкашон отдельно ҳисоб мешавад. нархиш дар ҳамин сех 4500 аст. ишам печатное бародаро размери 4x2, нархи 4500. листои ғавсан. ана бо листои мақсад тунуктар дорем 3500. даставка установкашон отдельно. хоб бо иҷа дорем бародаро бо печатное размери 4x2, нархишам 4500. стилои нав, стилои хайтек дорем. хай ин стил ҳама медонад популярния хайтекай. размер 4x2 80, нархи 7500. даставка установкаш хатӣ. иҷа бо свети осмонишам ҳастай бародаро. ин светшам беҳад фасон аст. иам ҳамихе нархиш 7500 сомон. даставка установкаш хатӣ аст. ана ин тарафда дарвозаи печатной дорем. иш 6500 сомон. иам материалош соз аст. размер 4x2 70. бо иҷа вариантҳои 3 метра дорем. иҷа 3 метрай. хоб размери 3x2 50. нархиш 4000 сомон аст бародаро. материалои ғавс аст. ана бо 3 метра иҷа дорем. стили хайтека навигарӣ кардем. як бор бинем дарвоза беҳад фасонай. нархи 5500 сомон. ана материалош ғавс аст. ана иҷа бо дорем 4500 сомон. размер 4x2 50 аст. иҷа дорем 3 метрао дорем. 3000 сомон аст. иҷа дорем 3.5 метра дорем. 3300 сомон аст. 3.5 метра дорем. 3500 сомон аст. бисёр ай дарвозаҳо бародаро. бо иҷа дорем вариантҳои 3 метра, стилои фасонтар. бо 3 метра дорем 3x2 50. ям фасон аст. нархиш 4000 сомон. дорем 3.5 метра. 3.5 метрам фасон аст. нархи боша 5500 сомон. ана иҷа дарвозаи вафлӣ дорем. размер 4x3, нархиш 8500 сомон аст. бисёр ай дарвоза бародар. качелиҳо барои дача, барои ҳавлӣ, барои шиштан бародаро лозим бошад. качелиҳо ҳам дорем. нархи 4500 сомон. иам даставкаш то 50 километр бародаро ройгон аст. агар ки як кадоми да хоҳишманд боша, мебарем дар хонашон меспорем. иам бисёр чизи хуб аст да бародаро. бо вариантҳо бисёр аст. якта сёмка мекунем, шумо дар нишон метиҳем. бо ина бо вариантҳои качелӣ бо мақсад фасонтар, гулдор, кадоми да махлай. иш нархиш 5000 сомон. ин вариантшам хушрӯ аст. качелии шоҳона ҳам дорем бародаро. ина иш бо лазерни лист вообще варианти фасон аст. болош маҳкамай. лазерни лист хати рафтагай бо бақувваттар бародаро. иш нархиш 6500 сомон аст. ишам ҳамин хел. даставкаш
дар дарун шавед бародаро. Дони каравтом омаге бародаро тобистонда мешинанд. айём дорем размер ба сеш тайёр астай. Лазер нилис хатай нархш 2000 сомон аст. Ям фасона. Кати шоҳона, каравтои шоҳона размерои калонтар мепурсанд барои оилаҳои калона. Размер 420 ба 220 тай. хоб оҳанои ғавз хатия бародаро нархаш боша 3500 сомон аст. ҳамаш оҳанои материалои хуб хатия. каравтои вариантҳои арзонтар ҳам ҳастанд бародаро. ина 1600 сомӣ. мақсад свети шоколадӣ дорад, сиёҳ дорад, савз дорад. кадом намуди шумо дар маъқулай ҳаста. баъд мисол ватсап да бинависонем, бо мисол вариантҳо нав ба нав шидан мегирад, тайёр шидан мегирад, мо шумода роӣ мекунем. соло барои мешитанӣ, барои хонот, барои тагои дом, барои масҷид, барои тамоми ҷое ки шиштанӣ дар кор аст, айё ҳам месозем. нархи ё бошанд 950 сомон. тахтҳошон ҳамашон қоидавӣ, ғавсагӣ. кадоми дар кораи марҳамат. бародаро дарвозаҳоро якта ба якта сёмка карда шумода нишон додем. дарвозаҳоро тамошо кардем. беҳад дарвозаҳои фасон дорем бародаро. сифатҳои корда ҷавоб мегӯем. ҳар як дарвозае ки мо мекунем ҳама листҳои ғавз хати дорем, листҳои средни хати дорем, листҳои миёна хати дорем, ғавз дорем. шумода кадом намуд листи, кадом намуд дизайнерш маъқул шуда боша, ҳамун дарвозаро скриншот кунен, ба номерои дар рӯи экран буда ватсап пайваста занг занен. кадом дарвозаи шумо да маъқул шид, мо нархи навоша размери дари хонаи шумо тайёр мекунем. мегӯем ки масалан чанд сомонда дарвозаи шумо тайёр мешавад. адресҳои мо бошад шаҳри бохтар даем, доставка установкамон тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон да ҳаст. бародаро дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.